ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Худованд кунад ки ҳамеша ҳар яки мо шуморо худо нигаҳбон боша. Ва мо имрӯз дар видео оиди қурби асъор рубл ба сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар шидагиай мефаҳмонем. Чунки охирон видеоҳои мада комментарияҳошда бисёри нафарое ки дар Россия қарор доранд савол пешниҳод кардагианд ки рубл дар Тоҷикистон чанд шидагиай. Чунки айни ҳол дар Google бидроен бинависонен курса хато нишон метия 135-140 сомон нишон метия, вале мутаассифона и қадар нестай. Аз сабабе ки вазъият миёни Федератсияи Россия ва Украина айни ҳол чӣ хелай хитон медонен, хитон шоҳидай. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон курси рубл имрӯз баробар ба 103 сомон шидагиай. Ассалому алайкум ба ҳама. мо хостем ки як конкурси дига баҳри шумо пешниҳод кунем. Дар конкурси мо ҳама метавонанд иштирок кунанд. Ҳамагӣ 26 дона призай, 5 дона конверти $200, 10 дона конверти $100 ва 10 дона конверти 1000 сомонаву якта телефон. Шумораи билетҳои мо бениҳоят каманд. Ҳамагӣ 850 дона билетай дар конкурс ва як билет 250 рублай. Ба 250 рубл метавонӣ соҳиби конвертҳои пулӣ ё ки соҳиби телефон бошад. Барои харидорӣ кардани билет 250 рубл дар картаи Сбербанк мепартоӣ ва чек тақати ному фамилия дар WhatsApp роӣ мекунӣ. Ё ки дар WhatsApp ҳам муроҷиат кун, мо хидмон мегӯем чӣ хел билет бихарӣ. Чанд қайки билетҳоро тезтар фурӯхтем, ҳамон қадар тезтар бозиро дар канали юристиҷей дар прямой эфир мегзаронем. муваффақият шумода. Параи рӯз хато накунам тақрибан 2 ё 3 рӯз пеш буд вориди банк шидагӣ будем. қурби асъор рубл ба сомонӣ 98 сомону 50 дирам буд ва 2 рӯз гузашт айбайн хушбахтона бо чанд сомон зиёдтар шуд, баландтар шуд. Агар ҳамаи банкҳоро дар назар бигирем, мисол аз як банк мушоҳида накунем, аз чанд банк мушоҳида кунем, қурби асъор рубл ба сомонӣ аз 101 сомон сар мешавад то 105 сомонай. курси имрӯза, яъне имрӯз 1 март. мақсад нависондагиай бисёри нафаро ки оё ростае ки курс дар Тоҷикистон баробар ба 40-50 сомон мешавад. Ё бисёри нафаро навистагианд ки оё ростае курс дар Тоҷикистон 60 сомон ё 70 сомон мешавад. ин чиза ҳеҷ кас пешакӣ гуфта наметавонад. ҳар чизе ки ҳуҷҷати факт қатъӣ ҳаст, нависондагӣ ҳаст, ҳамун чиза бихонен, бовар кунен. ё ки нахонденан, мо мехонем, худо хоҳад пешниҳоди шумо мекунем, мефаҳмонем. мисол мегирем, канали марам конкурс дора 850 билет 250 рублӣ. Ва вақте ки конкурсама сар кардам 250 рубл баробар ба 35-37 сомон буд. айни ҳол 250 рубл ба 24-25 сомон баробар шидагиай. разницара бинем ки чӣ қадар зарар мешавад ба касое ки конкурс мегзаронанд. ба ҳамин хотир аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки билетҳои моро харидорӣ кунед то зудтар билетҳои мо тамом шаванд. курс ба 50 сомону 60 сомон расида мо ҳам билетҳоро тамом кунем, конкурса ҷамъбаст кунем. 250 рубл як билетай. касе ки 5 та билет мехара, агар 2 таи дига билет падаркаш мекунем. 26 дона призай, призо конвертҳои пулиянд. 10 сомон 20 сомон приз нестай. аз ҳама призи ками кам 1000 сомонай. 10 та конверти 1000 сомай, 10 та конверти $100 ва 5 та конверти $200, боз як таи дига телефон. ҳамагӣ 26 дона призай. барои билет харидан метавонед ки дар рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед. ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша то барномаҳои дигар.